музди сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зиёдшавии музди маоши кормандони соҳаи маориф дар ҳадди 0% ба нақша гирифта шудааст ва хушбахтона аз моҳи сентябр ин маблағҳо ба музди маоши онҳо илова карда мешавад ва бояд қайд намоям ки имрӯз омӯзгорони мо вобаста ба доштани маълумот барои синфҳои 1-4 ва синфҳои 5-11 ҳамагӣ ба 14 намуд тақсим мешавад. Яъне бо таҳсилоти миёнаи касбӣ бо дараҷаи 2, таҳсилоти миёнаи касбӣ дараҷаи 1, таҳсилоти олии касбӣ, таҳсилоти олии касбӣ дараҷаи 2, таҳсилоти олии касбӣ ва таҳсилоти олии касбӣ дараҷаи олӣ мебошад. Бояд қайд намоям ки барои синфҳои 1-4 аз моҳи сентябр аз 1702 сомонӣ сар шуда то 2699 сомонӣ вобаста ба категория маблағ пардохт карда мешавад ва барои синфҳои 5 ва 11 бошад мо як ставкаро дар назар дорем аз 1232 сомонӣ ба 1907 сомонӣ, яъне баробар мешавад. Бояд қайд намоем ки ба ғайр аз оне ки омӯзгорон бо доштани категория инчунин иловапулӣ роҳбари синфӣ агар ҳамаи онҳоро мо ҳисоб кунем барои як ставка имрӯз мебинем ки омӯзгоре ки дараҷаи олӣ категорияи олӣ дорад ва синфҳо 1-4 даст медиҳад, имрӯз музди маоши он ба 3563 сомонӣ аз моҳи сентябр баробар мешавад.